Буро, телефонро медонӣ, одамо буро, мардум, мардумда зиндагӣ мекунӣ, мардумда шароит мекунӣ, кӯчаша асфалт мекунӣ, ҳамаша хонааш свет бошад. Облава намекунӣ, ҷабрш намекунӣ, зулмш намекунӣ, счётчикша намекунӣ, светша намебурӣ, фаҳмидӣ? Ғуломш намекунӣ. Мо синфи коргару деҳқон аз аввал то охир бар зидди феодализм мубориза мебарем. Современный вид феодализма. Мы, трудящие и рабочие, крепостные, будем бороться с феодалами и современными рабовладельцами в Таджикистане. Вот конкретный мой гапон. Фаҳмидем? Мо мубориза мебарем, мо озодӣ мехоҳем. Моро ҳақ надорӣ ту. Ман барои за свобода слов ман мубориза мебарам, барои свобода гап задан, барои свободно нафас кашидан хатаби ман гап мезанам. Любой хе мо гап мезанем, мо ҳақ дорем барои ин чиз. Мора ҳастӣ дарини очамода озод, ранги Рустам намедонам, ранги Сомон, ранги Озода намедонам, ранги Шорух намедонам, ранги касе ки ҳаст, озод дунё довардагиай. Ай модармоям озод ранги фарзандои ту таваллуд шудем. Мо ғулом нестем ва ғулом намешем ва ягон вақт айку хизматгори ғуломдор намешем ва ягон вақт ғуломдорам намешем. Ин принсипи партизании мо аст. Моро чизе мегӯӣ, бугӯ, куҷои жалоб мекунӣ, бикун, ягон жалобат намегзарад. Мо на основании ҳуқуқи инсони айти талаб кардем, мо на основании тамоми международный законотро гуфтем, муроҷиат кардем, ки шароит кун мардумда. Накардӣ. Ҳамиқа одамо ҳама гапа гуфт, ҳамиқа одамое ки барномаҳо дорад, гуфт, фаҳмдид? Одамое ки сохтагӣ, одамое установить кардӣ, турма кардӣ, ҳамаша мо медонем. Одамое ки дарини мухолифда, ман шуморо мегӯм, имрӯз пага айуҷа одамо мебурояд, имрӯз пага айуҷа ҷавоб метад. Эмомалику, хонатон месӯзад. Ман шуморо мегӯм, Аврупода будагитам, айку ба ҷо шидагӣ, кадомат фурӯхтагӣ ку, уз анам делои секретнтон ҳамаша партизано гирифтестай. Ки кира фурӯхтагӣ, ҳамаша мо медонем. Баъд гуфт, хафа нашавед. Мо специально группа тайёр кардастем даруни Аврупо, инами давлатҳо дам, ки анами хеле одаморо мегиранд. Ман медонам куҷо бурданаша, ягон кор накарда, ман худам ташкил мекунам иша. Мо шуморо огоҳ кардастем, ки бас кунен фурӯхтани мардума, ки зану марда да мегум, апа, хоҳар намедонам, зан намедонам, ҳар касе ки бошӣ, огоҳот мекунам, ки ягон кас спасатун намекунад, ягон кас спасатун намекунад. Ин майдонда, ин майдон анам хеле майдон аст, фаҳмидӣ? Ман инам хеле сохтагиам. Иҷода хеш нест, ако нест, бародар нест. Касе путат кард, ҷавоб мегӯд, как надо ҷавоб мегӯд, пеши миллатда, пеши халқда ҷавоб мегӯд, ки путат кардӣ, ҷавоб мегӯӣ. Мардума фурӯхтӣ, ба манфиати ҳамон кардӣ, ҷавоб мегӯӣ. Аз записое ки пешинанги мо буд, мо танҳо пешниҳод кардем, ки оё ҳамино мардума интихоб мекунанд ё креслою власту пулшона интихоб мекунанд. Ждать кардем ҷавобошон. Анау аст, ҳукумати мардумӣ аст. Ҳамин отдел намедонам, ҳамин маҷлиси шӯъбаи корҳои дохилӣ, вазорати корҳои дохилӣ мешавад, ҳамин радавои хеста ҳаққаша талаб кунад. Анау аст демократия, анау аст ҳақ талаб кардан аст, анау аст хуҷаини ресурсу заминаш. Мо барои моддаи 13 хестагӣ ва то ахира мезанем. Ҳама ҷода будем, фаҳмидем, ки чӣ ба шумо хушрӯ зиндагӣ мекунед. Мо свет надорем, гишнаем, ташнаем, кӯчамо асфалт не, мошинмо бензин надорад, намедонам, деволмо афтидагиай, намедонам, крышамо ов чакидестай. Барои чӣ? Мо фаҳмидем, зиндагӣ гиҷода буда. Кофтем, фикр кардем, кӯчаҳода буромадем, дигар давлатҳода рафтем, омӯхтем, ёд гирифтем, зиндагӣ гиҷода буда. Зиндагӣ таги помода будаем, мо намефаҳмидем. Таи помо заминда будаем, мо намефаҳмидем. Мо барои анаму замин мехезем. Ҳар касе ки барои хоҷаҳош омада хоки замини мана мефурӯшад, ман мезанам қатиш. Чӣ хеле фаҳми фаҳм, фаҳмидӣ? Ин ҳамиқа гап мегӯем. Мо барои зиндагӣ хестагием, барои ягон чи не, барои зиндагӣ, барои зиндагии арзанда мехоҳем. Мо озодӣ давида меояд. Мо зиндагӣ дошта бошем ку, озодӣ ҳамин адвокатҳои вес Созмони Милали Муттаҳид, любой ҷо давида меояд. Вақте ки мо зиндагӣ дорем, як ба умеди ягон кас нашав. Аксар анализ кун. Ҳар якта бародари мани, ҳар якта қати ман, қатитон будум бисёр ҷода. Асос азоб кашидагӣ синфи коргару деҳқон, асос армия синфи коргару деҳқон, асос хизмати ҳарбида мерафтагӣ синфи коргару деҳқон, асос корҳои ки дар тамоми мақомот корҳои вазнӣ намекардагӣ синфи коргару деҳқон. Ман аз синфи коргару деҳқонам, тамом. Ман бо шумо, ҳама қатитон, мардумам қати синфи коргару деҳқон. Мардум ягон каса подчиняться намекунад. Аксар депутат, раис, аксар одамое ки прокурор, аксар одамое ки корра пеш мебаранд, ҳамин двигатели системаи давлатанд, синфи коргару деҳқон аст. Фаҳмидем? Ҳама қати шумо аст, ягон хел фикр накунед, просто хушрӯ таҳлил кунед. Танҳо моддаи 13, надодани моддаи 13 ба дигаро танҳо расидони freedom аст, майдони озодӣ аст, озодии мутлақ, озодие ки танҳо ба мардум тааллуқ дорад, озодие ки мардум интихоб мекунад начальник милисиша, озодие ки мардум интихоб мекунад раиси ҳукуматша, озодие ки мардум интихоб мекунад прокурорша, судша, ҳамаша мардум интихоб мекунад. Шумо ҳамун минтақаен, бояд ҳамун минтақада ту соҳиб бошӣ, ман не. Минтақаи туда ту бояд соҳиб бошӣ, ман меҳмони ту бошам. Ман даргоҳи туда рафтум, бояд туф накунам, ҳурмат кунам, эътироф кунам ҳар як қоида, анъанаҳои миллӣ, территориалӣ. Например, Помир ба як анъана ҳаст, Бадахшонба, Зарафшонба, Суғда, например, Хатлонда бояд ман эътироф кунам, ҳурмат кунам, арҷ гузорам.